ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, подписчикои муҳтарам ва лечкои канали Саудо ТВ. Имрӯз 15 июли соли 2025 сол квартираҳои фурӯшӣ азишаме. Фақат квартира бачаҳо, сексия квартира 10 дона баҳри шумо тамошо кунед. Барои реклама рақамҳоро мегзорам. Шояд ягон хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техникаҳо боша, дар шумо барои фурӯши реклама кардан. Дар WhatsApp метавонед муроҷиат кунед. видеоша, суратоша, маълумотоша нависен, реклама карда фурӯшта мегзорем дӯстон. Аз рӯи дархости подписчико квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. Фақат квартира. хоҳиши фаҳмидани нарх навои квартираҳои фурӯшӣ дохили шаҳр дошта бошед, навора тамошо кунед. шахсиятое ки ба хотири квартирахарид тамошо мекарден, пас навор баҳри шумо. ман навор мекунам, адресҳоро мефаҳмонам, шумо гӯш кунед, баъдан ки маъқул шид занг бизанед аз умии канали Саудо ТВ. навора сар мекунам бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мераса. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз умии канали ютуби Саудо ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мераса. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз умии канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. духонага квартираи фурӯшӣ ҳастад ки дар сеюм этаж ҳамин домда қарор дорад. дӯстон азиз, нигоҳ кунед. духонага квартира сеюм этаж 56 квадрат, доми 50 шона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар поёни корвон, дар наздикии бино. ҳама хизматрасониҳо вуҷуд дорад. бо чизи чорааш савдо карда мешавад. сеюм этаж, духонагаи 56 квадрат, 410 000 сомонӣ. ватсапшон 6122 ахир шай. аз умии канали мо занг зада метонед. ремонто беҳтарин. одамое ки шахсиятое ки занг мезадена, комментариҳо мекарден ки аз поёни корвон квартираи арзон навор кунен, яъне ки духонага масоати 56 квадрат хеле ҳастаи 410 000 занг занена бигирем бачаҳо. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. якхонагаи фурӯшӣ дар соколи этаж масоати 35 квадрата. нигоҳ кунед. дар ноҳияи рӯдакӣ, гардиши Ленинград. ремонт, монтаж, шкатуркадагӣ. иҷозати ремонт 1 моҳ баъд мега. нарх 135 000 сомонӣ. телефон, ватсап дар рӯи экрани шумо. 135 000 сомонӣ. соколни этаж бачаҳо. фикр кунен, хушрӯ гӯш кунен. дар подвал қарор доштааст. 35 квадрата якхонагаи фурӯшӣ. ина подвалаш. занг бизанена, маслиҳат кунен бигирен. далши худтон ба фикр ремонтш мекунед. ҳамин қакадиян шояд худошон бо ягон камбеш, шояд дармонанд, шояд реза монанд. занг занена, маслиҳат кунен бигирен. сеюмин эълонро тамошо кунед. як шахсия қисм мефаҳмонатонад. сеюмин эълони имрӯза дӯстон азиз. ассалому алайкум бордорои азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хушомадед ба канали мо. дӯстони азиз, якта замини фурӯшӣ равон кардагиам қарор дорад дар Федератсияи Россия, Тулский област, район Алексина. дӯстони азиз, ина хоҳишмандо боша бордоро, ҳозир хонара навор мекунем, бо диққатар тамошо кунен. иншоалло мақбултон мешавад, яке мехарен ша. ана дӯстони азиз, замин 17.5 сотих ҳастай. ҷош бордоро ҷои хубай, манзараҳои зебои табиати ором. ина чӣ ки худтон дар навор дидесен. масъалаи замина мехоҳад бордоро барои гомол кардан беҳтарин ҷой. хона ҳам дора бордоро, хай хонаош камтарак ремонтталаб айда. ва нархаш бошад бордорои азиз 550 000 рубл. бо хай айноми канали мо гап занед, иншоалло ки ягон сумша мегзара. 17.5 сотих замин. дӯстони азиз, рақамҳои акара дар зери навор мемонам, рақамҳои ватсапша. марҳамат, занг занед ва маълумоти бештарро аз худи соҳибаш дарёфт кунед. салому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб
фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи восеъ дӯстон азиз. дарвозаҳои босифати дарвозаҳои акаи зиёратшо дар восеъ. дӯстон, якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳастад дӯстон азиз. дастафкаам карда метавонанд. ноҳияҳои дурдас платни мешава, дохили район восеъ, кӯлов, фархор, ҳамадонӣ, данғара, қурбоншаҳид, и территория дӯстон азиз то ноҳияи муъминобода мере на дастафкаи бесплатни мераванд дӯстон азиз. хоб вақте ки шумо закасам карден аз дар байни 8-10 рӯз закасотонро тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад бародар азиз. нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сомон то 10-15 ҳазор сомонӣ дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Саудо ТВ занг занед, худо хоҳад шумо да скидка мекунад бо кортона босифати баланд буд мекунад бачаҳо. марамад рақамошам мегзарам дар рӯи экран, муроҷиат бикунед аз номи канали мо фақат бо арзонтон мекунад худо хоҳад. ина маркаи дарвозаҳо аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд барои болои дарвозаотона. номи чи ака казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо акаи зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. марамад рақамошам мегзарам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиат кунед. ака шумо да мақсад маълумоти бештарша мега дӯстон азиз. успед кунед дарвозаҳоро заказ кунед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшимон дӯстон. ана боз квартираи фурӯша ҳастае ки анаишаш дар шаҳри ваҳдат будааст. дар сентри ваҳдат як хона қабул кардем. духонага 57 квадрата қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, дар сентри ваҳдат. документҳо шартномавӣ, ремонт замонавӣ бо чизу чорааш. нарх 395 000 сомон. дар ватсапшон муроҷиат карда метавонед. 57 квадрата бо тамоми чизу чорааш дар 7-ум этаж. духонагаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат, сентри ваҳдат. 395 000 сомон метавонед бихаред. дар 395 000 ҳамин квартира аз шумо шида метавонам. барои маълумоти бештар дар ватсапшон аз умми канали ютуби Саудо ТВ дӯстон занг бизанед. лайкотонро гузоред. меҳнатҳоро по-братски қадrdонӣ кунед бо дарҷи навораи мо. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшимон дӯстон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якхонага квартира дар 2-ум этаж. масоҳат бошад 30 квадрати метр. дар шаҳри душанбе, ноҳияи шоҳмансур. фурӯшӣ хонаи мо мегӯяд дар чордома. хона 30 квадрат буда дар 2-ум ошиёна қарор дорад. сонагиромӣ доми 17 ошиёнага. ҳуҷҷатҳо техпаспорт дорад. дар назди хона мактаб, мағоза ва садиқ ҳастай. ремонтҳо бад нестай. ремонтҳои созай. мехарӣ ва зиндагиро сайр мекунӣ. 30 квадрат ҳам мақсад фикр мекунӣ камтаракай. 350 000 ҳам суми кам нест. неки хона дохили шаҳрам нархҳо бениҳоят қимат дӯстон. хонаҳоатонро видео кунед, суратҳои качес бенигиред ё ки рафта худмон навориш мекунем дар якчанд сайтҳои ютубию дар тикток, инстаграм реклама карда фурӯшта мегзорем. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад дӯстон азиз. гӯш пушти мактаби Пушкин, шаҳри Душанбе. духонага квартира 3-ум этаж, ҳолати коробка, 42 метри квадратӣ. 212 000 сомон нарх. срочна доми тайёр. иҷозати ремонт ҳастай. лифт дора. хона дар маркази ноҳияи Рӯдакӣ, Ленский район, пушти мактаби Пушкина будааст. ҷош ҷои хубай, доми зурай мегӯяд дӯстон азиз. 212 000 сомонӣ. марҳамат, успед кунеда бигирен. срочна фурӯшӣ. лайкҳоро гузорен. канали Саудо ТВ баҳри шумо кушодагиай. агар шумо хона харен, замин харен, квартира харен, пас дар канал подписка кунед. подписка. хонаҳои арзон пашти ҳар рӯза навор мекунем. шояд ягон хона биёвед дӯстон. мегзарем ба 7-умин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад.
پشرو گوش کنک او سعودو تیوی اویدی کوارتیره چی میگه؟ یک خانگه کوارتیره 4 اتاج 37 کوادراته ریمونتو زمانوی گیپرازم دوشنبه ده قرار داره 399,000 سومان 1000 سوم کم 400,000 سومانی دوستان. یک خانگه 4 اتاج 37 کوادرات گیپرازم شهر دوشنبه پایانی کاروانه گیپرازم بچه عزیز ریمونتو ادوشی چات که ریمون کردگی میخرین زندگی را سر میکنیم عزیز. مگذاریم به هشتمین کوارتیره فروشی من دوستان. کوارتیره فروشی هسته که در همین حالت قرار دارد. دو خانگه کوارتیره 2 اتاج مساحت 50 متری کوادراتی ریمونتو حالت میانه ناحیه فردوسی شهر دوشنبه 265,000 سومانی در 265,000 سوداش میکنن. بتونن زنگ بزنن مستیا کنن بگیرن. اما خانه هایی که مثال بعضیش زنگ میزنن دوستان времени کار نمیکنه کو خیلی صبر کنین شاید فروختن شاید که یگان جایی هستن که سویاز ندارن در حال زنگ زدن در ما شرط نیست دوستان عزیز چون که همی ایسابی منتج کردن ایسابی جو با جو کردن خانه ها قبول کردن خانه ها وقت نمیویم دوستان که زنگای ایلواگی را جواب بتیم هم خاطر صبر کنین بعضی خانه هایی که جواب نمیتیا شاید بعداً جواب تیان. مگذاریم به نهمین کوارتیره فروشی. باز کوارتیره فروشی هسته که یک حجرگاه کوارتیره در 10 اتاج 67 کوادراته فابریکا لنینگراد گردش لنینگراد شهر دوشنبه خانه فروشی در پاوروتی لنینگراد نزدیک راه کلان اینایی بولوشای ایشا میامی صاحب خانه خانه در 10 اتاج قرار داره 40 کوادراته میگه 40 کوادرات خانه شای 27 کوادرات تراسش میگه تراسش 27 کوادرات تراس داشته است. معلوماتی بیشتر با تلفن رقم های واتساپ 53 و 64 زنگ زنین 356,000 سومان 67 کوادراته 10 اتاج زنگ بزنین باز معامله کنین معلوماتی پرش اکادی چخچخ کرده بگیریم عزیز. مگذاریم به 10مین کوارتیره فروشی من. کوارتیره فروشی هسته که یک حجرگاه کوارتیره 3 اتاج 35 کوادرات 103 میکرورایون شهر دوشنبه 390,000 سومون نرخ یک حجرگاه کوارتیره 3 اتاج 5 اتاج نیل открытый лестница های میگه 35 کوادراته средний ремонт балкони калон дорад свет ҳастай об постоянияй свет постоянияй отопление дора хуб назди военный колледжда қарор дора 103 микрорайон 390,000 сомонӣ баштиани маълумот тариқи рақамҳои ватсап 8907 аз уми канали Саудо ТВ дӯстон занг бизанед. و دوستان مگذاریم با 11مین کوارتیره فروشی من. کوارتیره فروشی است که یک خانگاه کوارتیره 33 متری کوادراتی یکم اتاج در گیپروزم در شهر دوشنبه 280,000 سومون نرخش 280,000 معین شد سراچ نه فروشی یک خانگاه 33 کوادراتی در گیپروزم ریمونتاش بعد نیست بچه بهترین ریمونتو کردگی میخرین زندگی را سر میکنین از امی کانالی سعودو تیوی دوستان زنگ زنین لایکاتون امونین در کانال ابونه شین خانه زمین ماشین کوارتیره تکنیک اپارات چی مالو چی محصولاتی فروشی باشه در واتساپ که در اول نوار رقم را گذاشتگیم میتونین مراجعه کنین یا که رفته خدمت نوار میکنین. زنده باشین دوستان. فکراتون در کامنتر نویسین.
кадомитон то охир тамошо кардем, нависен то охир тамошо кардем. Зинда бошин инсон то навораи баъд.